шумо мехоҳед аз маҳсулоти Faberlic харидорӣ кунед. Ба шумо маҳсулот маъқул аст ё мехоҳед хариду фурӯш кунед ва натавонистед приложени Faberlic-ро установка кунед ва намедонед чӣ тавр бояд харид кард, ин видео танҳо барои шумост. Анакнун мегузарем барои он ки бе приложение через браузер чӣ гуна харидорӣ кардан, чӣ бояд кард. Мегузарем. Агар шумо Chrome дошта бошед Chrome, Google дошта бошед Google, фарқ надорад. пахш мекунем. ҳангоми пахш кардан дар инҷо аллакай ман ворид шудам, лекин барои шумо нишон медиҳам. new.faberlic мана дар инҷо чӣ хел ки дар инҷо ман рақамчини аллакай карда будам, дар браузер аллакай он чиз сохранид шуда ки ман ин чизро бояд ки newfaberlic.com-ро бояд ки шумо рақамчинӣ кунед, ҳарфчинӣ кунед ва ҳангоми зер кардан манин страница мебарояд. Чӣ ки достед ин главни страницы компании Faberlic. Аз инҷо мо метавонем харид кунем. Барои ин чӣ кор кардан лозим аст? Дар инҷо дар тарафи дасти рост боло, кунҷи боло одамча аст. Пахш мекунем. ҳангоми пахш кардан дар инҷо бояд ки логин ворид кунем. дар инҷо ключ ҳангоми регистратсия шавии шумо ба телефони шумо сообщение рафта истодааст. рафта онро бояд ки шумо ба инҷо ворид кунед. мана дар инҷо логини ман ини ҳама бо рақами 7 сар мешавад. ворид кардам, ключро ҳам дар браузер сохранид буд, ворид шуд. анакнун ҳангоми дуруст ворид кардан шумо бояд ки ба страницаи худ ворид шавед. ассалому алайкум ба ҳама. анакнун шинос мешавам. ман Хаджибаева Зарина, директори компанияи Faberlic. анакнун биёед даҳом медиҳем мавзӯи худро, яъне бояд ки чӣ гуна бояд мо заказ кунем, чӣ тавр. смотреть каталог, чунки бисёри касоне ки новичок ҳастанд ҳоли каталог надоранд. пахш мекунем. ҳангоми каталогро пахш кардан, ман ин ду каталоги действующий 17 каталог соли 2023 ва инчунин 18 каталог действующий 17 пахш мекунем. ҳангоми пахш кардан, мана чӣ ки достед каталог шода шуд. мо метавонем онро варақ занем, яъне гарчанде ки онлайн, лекин метавонем тамошо кунем. анакнун вақте ки шумо ва дар инҷо ягон чиз маъқул шуд, бояд чӣ кор кард ва чӣ гуна ба корзини худ добавид кунем. масалан, ба ман маъқул шуд мани маҳсулот. камтар ба поён листайт мекунед. мана нархҳои он чиз узр аллакай дигар страница гузашт. анакнун мана маъқул шуд, ҳамин онро мехоҳед гиред, нархаш маъқул. агар хоҳед составашро бинед, дар инҷо метавонед состави онро ҳам бинед. масалан, мана дар бораш, номаш, сураташ ва состави он мана аз чӣ сохта шудааст, вес, объем, нарх со скидкой ва нархи каталог. яъне масалан маҳсулоте ки 18 сомон аст, яъне 17 сомон 90 дирам, компания ба мо 13 сомон ба дастрас кардост. анакнун добавид корзину. маъқул шуд. анакнун аллакай дар пеш ман дар инҷо дар корзини худам маҳсулот добавид кардаги будам. камтар интизор мешавем, интернет камтар суст. мана маҳсулот добавид кардаги будам. метавонед дигар страницаҳое ки масалан мана каталог варақзанӣ мекунед, ягон чиз маъқул шавад, масалан маъқул шуда ба поён мегузаред. мана нархаш, мана метавонед онро бинед. метавонед агар сразу шумо маъқул бошад добавид кунед, яъне купид гӯед. интизор мешавем. мана дар бораш состав, нарх, нархи склад, нарх со скидкой, балаш мана маъқул шуд в корзину. анакнун мо онро добавид кардем. чӣ гуна мефаҳмем ки он ба корзини мо добавид шуд? ҳангоми боз поёнтар манчи нестагӣ добавленные товары в заказ. мана инҷа ва ҳама онче ки мо ба корзини худ добавид кардем пайдо шуд. анакнун боз одамчаро зер мекунем. оформить заказ по артикулу. дуюмашро пахш кардан баъд мана ба ин страница гузаштем. баъд
продолжить оформление заказа. вақте ки ба инҷо гузаштед бо шумо метавонед персонални аксиро кушоед. Ваш бонус за покупки, яъне компания ҳар як 75 сомони харид кардагитон ба мана дар инҷо любой аромат 30 миллиграммовый со скидкой 45% всего за 49,5 сомони при покупке по каталогу на сумму от 75 сомони. Бинобар ҳамин агар шумо ҳамин чиз лозим бошад, мебинед вибрат товареро пахш мекунед. ҳангоми пахш кардан интизор мешавед. мана чихел ки дар онҷо 49 сомони 50 дирам нархи каталог бошад, компания мо со скидкой онро 36 сомону 70 дирам ба медиҳад. плюсикро зер мекунем, агар шумо маъқул бошад, агар набошад мебароед. ҳозир дар айни ҳол мо маъқул шуд, плюсикро зер кардем ва чихаки вибрат дар инҷо кнопкаи вибрат аст. албатта бояд ки онро пахш кунед. ҳангоми вибрат кардан он маҳсулот ба корзини шумо мефарояд. шумо метавонед инчунин агар харидорӣ карда садбал кунед, агар участники драйв шавед, боз дигар ароматҳоро 60% арзон гиред, участники вип шавед, скидка то 70% арзон гиред. ин чиз ҳам мумкин, агар шумо оянда мехоҳед боз ҳамкорӣ кунед. дар айни ҳол ман танҳо оиди чӣ гуна заказ кардан бо воситаи имина браузер Chrome гуфтугузор карда истодам. бинобар ҳамин мана чӣ ки досед дар инҷо чихел ки досед нархи каталог, нархи скидкаи ман кади 26%, чунки ман 50 балл, 100 балл, 200 балл харид мекунам ҳар каталог ва инчунин айсоби хариди кардагиам мана доступна для оплаты. маоши ки компания ба ман медиҳад, мана ба инҷо ҷамъ шудааст. дар айни ҳол маоши ман 1993 сомон дар шотам ҳаст. метавонам аз он компания минус карда мана боре ки ба ман 493 сомон аст со скидкой мана мебинем чанд пул ба ман мефарояд. шумо ҳам метавонед ҳамкорӣ кунед ва чихел ки досед кнопки заказатро пахш кардем ва дар охир бояд ки мана бинед ваша цена ба болояш раҳкиро добавит шуд. шуд по заказу 530 сомон шуд. анакунун баллаш 57 балл мана количество бор 200. анакунун утвердить заказ. вақте ки мана чихел ки досед боре ки ба ман 530 сомон аст, скидка списана шуд ва аз амон ман ба 204 сомон ба омада истодааст. вақте ки маъқул бошад утвердить заказ мегӯед. ҳангоми утвердить кардан ваш заказ утвержден мана мебарояд страница. ман ин чиз мебарояд. агар ҳамин листок страница барояд, значит закази шумо подтвердит шудааст. бинобар ҳамин агар ин видео маъқул шуда бошад ва мехоҳед шумо бо компания Faberlic ҳамкорӣ дошта бошед, албатта ба поёни ин комментарий нависед ё ссилка мегузарам. аз он ссилка гузашта ба мо нависед, мо хушнудем бо шумо ҳамкорӣ кунем. он чӣ ки нофаҳмо буд албатта нависед, то қадри имкон ба шумоҳо ёрӣ мерасонам. инчунин дар ин канал шумо метавонед оиди дигар намуд аксия, дигар намуд распродажое ки дар компания Faberlic аст, умуман методи заказ кардан, методи дар аксия иштирок кардан гуфту гузоштааст. бинобар ҳамин гузаред ва дигар методҳои ҳамкорӣ бо компанияро аз худ кунед. хайр ба ҳама барори кор.